бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии хабарро бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон манзуратон мегардонем. Дар студия Томедиси Алишер, нахуст сархати барнома. маросими қадрдонии ғолибони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст дар пойтахти кишвар. даври дуюми олимпиадаи фаннӣ дар миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ҷамъбаст гардид. пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт дар миёни кӯдакону наврасон роҳандозӣ дарсҳои намунавӣ дар ин самт. шарҳи хабарҳо. дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими тантанавии ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китобас баргузор гардид. дар он ғолибони номинатсияҳо муайян гардида ба ғолибони ҷойи аввал маблағи 35 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 25 000 ва ҷойи сеюм 20 000 сомонӣ, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии Кумитаи тадорукоти Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. тафсилоти бештар дар сюжети омадонамудаи ҳамкоронамон Фарзона Сафарова ва Некрус Абдуллоев. маросими ҷоизасупории озмуни фуруғи субҳидонои китоб аст дар соли 2021 бо барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ оғоз гардид. сипас муовини сарвазири ҷумҳурӣ Матлубахон Саториён сухан карда аз ҷумла қайд намуданд, ки ин озмуни сатҳи баланд, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карда шуд, дар соли сеюм низ бисёр натиҷаи хуб дод ва ба воситаи ин озмун ҳазорон нафар китобхону китобдӯст шуданд. маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибон дар наминаи эҷоди наср шурӯъ гардид. ҳамин тариқ Муртазо Алӣ Муродов омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 58 шаҳри Истаравшан соҳиби ҷойи якум, Мирзо Шариф Шарифзод омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ ва Ҷамила Муродова омӯзгори литсеи барои хонандагони болаёқати шаҳри Кӯлоб соҳиби ҷойи дуюм, Садафмоҳ Азимова хонандаи синфи 11 литсеи рақами 2 шаҳри Душанбе ва Фурқат Низомов корманди телевизиони Сафина соҳиби ҷойи сеюм гардиданд. дар наминаи адабиёти классикӣ дар гурӯҳи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ Зайнаб Зиёева хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5 шаҳри Душанбе соҳиби ҷойи якум, Фарзона Сафарова хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Вахш ва Ҳоҷи Муҳнурова хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ноҳияи Айнӣ соҳиби ҷойи дуюм, Орионури Султоншоҳ хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 ноҳияи Рӯшон ва Меҳрангез Набиева хонандаи синфи 10 гимназияи Ганҷи шаҳри Хуҷанд соҳиби ҷойи сеюм гардиданд. ман тӯли 3 сол мешавад, ки дар ҳамин озмун ширкат меварзам. ҳарчанд ки дар 2 соли аввал сазовори ҷой нагардидам, вале ман рӯҳафтода нашуда бо саъю талошҳои зиёд дар соли севум мақоми дуюмро ишғол намудам. ман бисёртар ба устодони соҳиб таҷриба дониш омӯхта, дониши хешро сайқал дода дар даври ҷумҳуриявии озмун иштирок варзидам. тамоми навъҳои шеъриро аз бар намуда дониши худамро васеъ гардонидам. имрӯз хушсандиам ҳадду каноре надорад. имрӯз модароне ки фарзандояшон ҷойҳои сазовор гирифтанд, ҷойҳои ифтихорӣ гирифтанд, бо нишони маърифатпарвар ва ифтихорномаҳо сазовор гардиданд. ба ҳамаи падару модарон ин рӯзҳоро ман ҳам таманно дорам. дар наминаи адабиёти муосир дар гурӯҳи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ Гулҷон Наҷмиддинова хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 шаҳри Панҷакен соҳиби ҷойи якум, Мудассира Нарзиқулзода хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 шаҳри Душанбе ва Ҳабибулло Ҷобирзода хонандаи синфи 9 гимназияи рақами 2 шаҳри Бӯстон соҳиби ҷойи дуюм, Соҳибҷон Норов хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 шаҳри Панҷакен ва Фарзона Зафарзода хонандаи синфи 4 гимназияи рақами 2 шаҳри Душанбе соҳиби ҷойи сеюм шуданд. ман 2 сол ин ҷониб ба озмуни мазкур омодагӣ медидам ва соли гузашта хушбахтона дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи ифтихорӣ гаштам ва як соли равон бошад бо тайёрии ҷиддӣ омадам ва тавонистам ки аз рӯи номинатсияи адабиёти муосир сазовори ҷойи аввал гардам.
من به برآمد خود به غالبیت خود باور داشتم، زیرا خوب برآمد کرده بودم و اعضای حکمان نیز قانع شده بودند. خوشبختانه از دور اول تا به دور نهایی یعنی دور جمهوریوی سزاوار جای اول گشتم. بنابراین از نام خویش و کل اشتراکچیان و غالبان آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است مینداری به واسطه خویش را به ایشان نسبت دستگیری نمودن ما جوانان در تمام سمت‌ها و خاصه برگزار نمودن آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است رسانیدن می‌خواهیم و گفتنی هستم که نسل استقلال و صلح و وحدت پیروان پیشوای ملت. در نمونه ادبیات جهان در گروه خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی و ابتدایی کسبی گنجی نشیر علیزاده خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 59 شهر دوشنبه صاحب جای یکم، سفینه دامولوجانو و خواننده صنف 10 لیسه اینواسیونی شهر دوشنبه و نادیره رحیمو و خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 41 ناحیه شهر نو صاحب جای دوم، لیلا سلطانزاده خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 7 شهر خوجند و سرویناز فیض‌الله‌بکова خواننده صنف 6 لیسه آقاخان صاحب جای سوم گردیدند. من از روی نامیناسیون چهارم یعنی ادبیات جهان اشتراک کردم در آزمون فروغ صبح دانایی و سزاوار جای اول گشتم. این سال دوم است در آزمون اشتراک میکنم. سال گذشته تا دوره جمهوریوی آماده رسیدم، سزاوار جای افتخاری گشتم و این سال تیاریم را خوب کرده آمده خیر سزاوار جای اول گشتم. در نمونه ادبیات کودکان و نورسان و آثار شفاهی در گروه خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی و ابتدایی کسبی صوفیه شیرینова خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 3 شهر راغون صاحب جای یکم گردید. از روی این نامیناسیون میان آموزگاران همه زینه‌های تحصیلات، کارمندان فرهنگ و صنعت، کلانسالان و نمایندگان کسب و کار گوناگون مقام یکم نصیب کارمند مؤسسه دولتی تلویزیونی کودکان و نورسان بهارستان مظفر سلیمانов گردید و به موصوف جام و مکافات پولی در حجم 35,000 سومانی تقدیم کرده شد. کامیابی بی‌نظیر او باعث افتخار و فرهمندی اهل کارمندان شبکه بهارستان گردید. از اینجاست که بازگشت سابقه دار ساحه تلویزیون کارگردانی درجه عالی مظفر سلیمانov را در صحن شبکه اهل کارمندان صمیمانه استقبال گرفتند، از موفقیت بزرگش می‌بالیدند و خوشحالی می‌کردند. واقعا کتاب است که شخص را در میانی اهل خاص و عام ارجمند و صاحبگرا می‌گرداند و از استقبال گرم و جوشانی همکسبان با اظهار خوشنودی چنین گفت: پیشنهاد و تکلیف دوستان خود را به اینابت گرفته و همچنین آن تکرسی و زمینه که در خود داشتم در دوام سالهای مکتبی و در دوام سالهای دانشجویی از خود کرده بودم، تکرار کردم، بعضی چیزهای نو قرائت کردم و در دورهای ابتدایی در دورهای منطقوی با جایهای اول را سزاوار شدم و دور نهایی آزمون راه یافتم و راستی گپ آزمون خیلی تیزتون بود، رقیبان خیلی با دانش بودند، با قوت بودند. من گمان هم نمیکردم که سزاوار جای اول میشوم، لیکن اون طلبات های نظامنامه که در ثبت شده بود، طلبات های نظامنامه را من راستی گپ آماده بودم و به همه اون رویخط پیشنهاد کرده من به طلبات نظامنامه جوابگو بود و وقتی که من برآمد کردم اعضای حکمان قانع گشتند و بعد چند روز با من در تماس شدن، گفتند که شما سزاوار جای اول هستید. راستی گپ تا همین چیز رو به دست خود نگرفتم، باور نکردم که من سزاوار جای اول هستم و این غالبیت تلویزیون بهارستان است، غالبیت کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان است و من به همه جوانان میگویم که با کتابخانه شغل ورزید، با کتاب روی آورید، چون که دوستی به منتی بهترین برای شخص این کتاب است. نتیجه جنبندی نهایی نشان داد که اشتراکچیان آزمون از شهر دوشنبه صاحب 27 جای، ولایت سوخت 25 جای، ولایت ختلان 10 جای، شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری 8 جای و ولایت مختار کوهستانی بدخشان باشد صاحب 7 جای گردیدند. همچنین به 21 نفر آموزگاری مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی که شاگردانشان سزاوار جای‌های افتخاری گردیدند مبلغ 10,000 سومانی سپرده شد. همه اشتراکداران آزمون از جانب وزارت معارف و علم با سرتیفیکات و تحفه‌های خاطروی قدردانی گردیدند.
дар соли 2021 ва 2022 хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе дар олимпиадаҳои фаннӣ фаъолона ширкат варзиданд. тибқи маълумот дар даври дуюми олимпиадаҳои фаннӣ ба 523 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур муяссар гардидааст то ғолиб оянд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон Ҷумъахони Бобохон ва Некрӯз Абдуллоев. бо ибтикори муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31-ум пойтахт маросими ҷойдастсупории ғолибони даври дуюми олимпиадаи фаннии хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур баргузор гардид. дар ҳамоиши мазкур роҳбарияти сароясти маорифи шаҳри Душанбе, мудирони шуъбаҳои маориф, роҳбарони муассисаҳои таълимии пойтахт, инчунин ғолибони олимпиадаҳо ва омӯзгорону хонандагон иштирок намуданд. гуфта шуд ки ташкил ва баргузор намудани олимпиадаҳои фаннӣ ва ҳавасмандгардонии хонандагон яке аз усулҳои босамари дастгирӣ ва ҷалб кардани хонандагони болаёқат ба донишандӯзӣ ва илмомӯзӣ мебошад. дар ин ҷода муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи шоҳмансур фоисаҳои муосири дарёфт ва рушди наврасонро ба роҳ мондааст. мақсад аз ташкил намудани олимпиадаҳои фаннӣ байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ пеш аз ҳама дарёфти чеҳраҳои нав дар самти илмомӯзию донишамӯзӣ ва ҳарчи бештар зиёд намудани захираҳои олимпӣ аз ҳудуди ноҳия мусоидат менамояд. аз муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур ҳудуди 3468 нафар иштирок намуда аз 13 фани таълимӣ бо ҳам рақобат намуданд ки имрӯз аз миёни шумораи зикргарда 545 нафар ғолиби даври дуюми олимпиадаи фанӣ гардиданд ки онҳо ба даври севуми яъне ба олимпиадаи шаҳрӣ роҳхат ёфтанд. дар маросими ҷойдастсупорӣ ба 4 номинатсия дастаи беҳтарини олимпии муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур, ғолибони даври дуюми олимпиадаи фаннии хонандагон, ғолибони даври ноҳиявии олимпиадаи спеллингби ва ғолибони даври ноҳиявии олимпиада оид ба шоҳмот мушарраф гардиданд. инчунин барои таълим ва тарбияи намунавии хонандагон ва ғолибияти онҳо дар даври дуюми олимпиадаи фаннии хонандагон омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳия низ бо ифтихорнома қадрдонӣ карда шуданд. қайд кардан зарур аст ки дар умум дар олимпиадаҳои баргузор гардида 3468 нафар аз ҷумла 712 нафар дар олимпиадаи дастави наврасон барои синфҳои 5-6, 997 нафар дар олимпиадаи дастави наврасон барои синфҳои 7-8, 1141 нафар дар олимпиадаи фаннии хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур, 516 нафар дар олимпиадаи номии хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур, 65 нафар дар олимпиадаи спеллингби, 37 нафар дар олимпиада оид ба шоҳмот миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур иштирок ва сабқат намуданд. ҳамзамон аз миёни 3368 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур дар олимпиадаҳои фаннӣ 523 нафар ҳамчун ғолиб дар соли 2021-2022-ро ташкил медиҳанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34-уми шаҳри Душанбе бо иштироки омӯзгорону хонандагони синфҳои ибтидоӣ дарси кушод дар мавзӯи беҳдошти бехатарии ҳаракат дар роҳ баргузор гардид. чорабинии мазкур бо мақсади таъмини бехатарӣ дар миёни кӯдакону наврасон ва ба ин васила бартараф намудани ҳодисаҳои садамавӣ, баланд бардоштани сатҳи дониши онон дар самти қоидаҳои ҳаракат дар роҳ роҳандозӣ гардид. дар таълимгоҳи рақами 34-уми ноҳияи исмоили сомонии шаҳри Душанбе барои пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои роҳу нақлиёт дар синфҳои ибтидоӣ пайваста дарсҳои омӯзиши аломатҳои роҳ таълим дода мешавад. ин соатҳои дарсӣ дар як моҳ 2 маротиба тибқи барномаҳои таълимӣ ба роҳ монда мешавад. дар синфи дуюм омӯзгор Гулбаҳор Холиқова бо омодагии ҷиддӣ бо истифода аз асбобҳои аёнӣ ва бо тахтаи электронӣ ин соати дарсиро гузаронда хонандагон дар навбати худ шеъру порчаҳои назмиро дур ба аломату чароғаки раҳнамо қироат карданд. чароғаки раҳнамо кафолати амни мо, чашмаки ту бесухат нишон диҳад роҳ ба ман, чашмаки сурхат хатар, чашмаки сабзат гузар, чашмаки зардат огаҳ намони дар байни раҳ. чароғаки раҳнамо ту ҳастиву амни мо, ба кӯдакон шафиқи ту беҳтарин рафиқи. ҳамзамон дур ба нодуруст гузаштани роҳ хонандагон саҳнаширо иҷро намуданд ки он ҳам саривақтӣ ва хеле ба манфиат ба роҳ монда шуд ки бояд насли наврас қоидаро дуруст дарк намуда роҳро аз ҷои зарурӣ гузаранд. инчунин дар синфҳои дигар низ хонандагон ва омӯзгорон соатҳои дарсиро бо омодагӣ ҳаматарафа гузаронданд. қоидаи ҳаракатиро барои хонандагон манфиати хеле зиёд дорад. барои он ки мо шаҳрвандони шаҳри Душанбе медонем ки шаҳри мо шаҳри калон аст, шаҳри зебо аст ва роҳҳои хурду роҳҳои калон яъне хиёбонҳои бисёр дорад ва хонандагон дар муассисаҳои пойтахт аз ҳамаи гӯшаи шаҳр
آمده تحصیل میکنند. یعنی آنها راههای هم خود را میگذارند هم راههای کلان را. برای همین آنها باید حتما به قاعده حرکتی راه رعایت نمایند و از همین لحاظ این مشغولیت در صنف‌های ابتدایی حتمی است. тавре мушоҳида гардид дар синфҳои ибтидоии таълимгоҳ омӯзгорон дарсҳои қоидаҳои ҳаракати роҳро тибқи талаботи замони муосир баромада ҷаҳду талош намуданд ки дустурӯякон аз ин соатҳои дарсӣ доир ба аломатҳои роҳ ва қоидаҳои роҳ ҳаматарафа баҳраманд гарданд. ҳарчи бештар ташкил ва баргузор намудани олимпиадаҳои фанӣ, гузаронидани машғулиятҳои намунавию дарси кушод ва чорабиниҳои фарҳангӣ низ ба хонанда даст медиҳад, то ба донишандӯзӣ бештар завқ пайдо намоянд. Сужаи навбатӣ омада намудаи ҳамкоронамон аз Мактаби байналмилалии президентии шаҳри Душанбе гувоҳи ин гуфтаҳост. дар толори мактаби байналмилалии президентии шаҳри Душанбе бо мақсади дар сатҳи баланд омӯхтани забонҳои хориҷӣ англисӣ ва русӣ намоишномаи театриро бо забони англисӣ манзури хонандагони синфҳои ибтидоӣ намуданд. намоишномаи мазкур таҳти унвони зебосанам ва девбарзангӣ таҳия гардида онро хонандагони синфи ҳафтуми таълимгоҳ бо роҳбарии омӯзгор Зарангез Иқболова иҷро намуданд. намоишномаи номбаршуда аз рӯи афсонаҳои халқӣ таҳия шуд ва насли наврасро бо роҳи рост ҳидоят намуда онҳоро ба далерию нотарсӣ даъват менамояд. дар намоишнома қаҳрамонони он шеъру таронаҳоро тавонистанд бо забони англисӣ хеле хуб қироат намоянд. ба донистани забонҳои мардуми дигар на танҳо ба мо робитаҳои фарҳангӣ, робитаҳои дӯстӣ, робитаҳои иқтисодии моро мустаҳкам мекунад, дар баробар ин як муҳаббати моро нисбат ба дигар халқу миллатҳо эҷод мекунад ва барои ин забони агар забони миллатеро донистан барои ҳар як инсон албатта як хубие дорад, чунки мегӯянд ки забон донӣ ҷаҳон донӣ. мавриди қайд аст ки хонандагон аз синни хурдсолӣ тавонистанд ба омӯхтани намоишномаҳои театрӣ ба донистани фарҳанг рӯй оваранд ки ин боиси ифтихор ва фараҳмандӣ мебошад. инчунин хонандагон бо забони англисӣ нақшҳоро дар сатҳи хуб офариданд. ин намоишнома ба хонандагони синфҳои ибтидоӣ писанд омад. тавассути ин намоишнома ҷиҳати забондонию забономӯзии хонандагон менбар низ рушду густариш хоҳад ёфт. дар интиҳои намоишнома ба таҳиягарон ва нақшофарони он гулу гулдастаҳо тақдим карда шуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи бунёди кӯдакистонҳои наву замонавӣ ва беҳтар намудани шароити таълиму тарбия таваҷҷӯҳи бештар равона менамояд. айни замон дар вилояти Суғ 280 муассисаи то мактабӣ мавҷуд аст. дар ҳамаи кӯдакистонҳо қариб 45 000 нафар кӯдакон ба таълим фаро гирифта шуданд. дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта теъдоди кӯдакистон дар вилояти Суғ 8 адад зиёд гардидааст. аз фаъолияти муассисаи то мактабии рақами 3 шаҳри Гулистон ҳамкорони минтақавиамон гузориш медиҳанд. علم و دانش کلیدی بخت و اقبال هر یک فردی صاحب معرفت است. در ترغیب دانش کتاب نقش مؤثر دارد. همین است که بزرگان علم و ادب کتاب را منبع دانش پنداشته آفتاب دنیای فضل دانستند. مربی کودکستانی رقم 3 شهر گلستان منظور قادر و در پیروی به این گفته ها میل رغبت به کتابخوانی دارد و کودکان پیوسته تلقین می‌نماید که کتاب را دوست دارند و صحیفه‌های آن را احتیاط نمایند. او را ما در کتابخانه مؤسسه پیدا نمودیم. بود نبود. یک موی سفید بود و یک گربه داشت و آن را چنان ارکه کرده بود که هر یک افسانه و یا حکایه و شعرهای جالبی که منظور قادر و به دوست‌رویان نقل می‌کند در خاطر آنها نقش می‌بندد. ترغیب و تشویق کتاب و به کتاب دوستی و کتابخانه هدایت نمودن تربیت گیرندگان آینده برای تربیت معنوی بچه‌ها تأثیری کلان خواهد رسانید، میگوید مربی. در کودکستان مذکور کتابخانه بر هوا عمل می‌کند. بیش از 500 عدد کتاب‌های بچگانه و ادبیات‌های علمی و بدیعی در آن گرد آورده شده است. مربیان از این بارگاه معرفت ثمرناک استفاده می‌برند. کتابی بدیعی آینده اهمیتی بسیار کلان دارد. چه خیل؟ یعنی انکشاف شفایی، انکشاف فکرانی، تفکری کودک، جهانبینی کودک را وسیع کردن بسیار اهمیتی کلان دارد. ما کتاب ها را اساساً از روی رسم همچون عیانیت در مشغولیت های انکشاف نطق، ادبیات بدیعی، خویشتن شناسی بسیار استفاده میبریم. از این برای کودکان هم فهموتر هم گویاتر به آنها یعنی به خود قبول میکنند. کودکان کتابی بدیعی رو بسیار دوست میدارند، با دقت
гӯш мекунанд. Бинобар ин дар муассиса мо китобхонаи бадеӣ ташкил намудем ки аз он бисёр истифода мебарем. дар муассисаи мазкур ҷиҳати баландбардоштани маърифатнокӣ ва завқи зебоипарастии гӯтакон маҳфилҳои гуногуни адабию фарҳангӣ таъсис дода шудааст. ба ин маҳфилҳо дӯстдорекони соҳибистеъдод аъзо гардида ба азхудкунии шеъру тарона машғуланд. баъди баргузории озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, мураббиён ба китобу китобхонӣ бештар рӯй оварданд. бо кӯдакон дар вақтҳои холигӣ ба мутоилаи китоб машғул мегарданд. аз нақли қиссаву ҳикояҳо онҳо ба худ як ҷаҳон маънӣ мебардоранд ки ин барояшон дар оянда дарси хештаншиносиву ватандӯстӣ хоҳад буд. маркази захиравии рушди барвақтӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо мақсади ҷоннок бахшидани фаъолияти кормандони соҳаи маориф ва мутахассисони рушди барвақти кӯдакон курсҳои омӯзиши 5 рӯзаро бароҳмонд. аз рафти курсҳои бозомӯзӣ ҳамкорони минтақавиямон бо иттилои бештар. ҳамоиши илмиро ҳамоҳангсози барнома Фарангез Мардонова Усни оғоз бахшида, мавзӯи маркази захиравии рушди барвақтӣ, маркази такягоҳӣ ва маркази ҳамрадифро барои иштирокдорони ҳамоиш шарҳу тавзеҳ дод. зикр дошт ки маркази захиравии рушди барвақтӣ маркази асосии барномаҳои томактабии ҳар як кишвар мебошад. маркази захиравӣ ҳамчун маркази техникӣ барои барномаҳои волидайн, таҳияи барномаҳои таълимӣ ва кафолат, таъмини сифати ҳамаи барномаҳои томактабии кишвар амал мекунад. маркази такягоҳӣ бошад маркази ҳаҷмаш миёна воқеъ дар масофаи нисбӣ аз як гурӯҳ марказҳои ҳамрадиф иборат мебошад. маркази такягоҳӣ бо дастгирии техникӣ барои пешравии барномаҳои томактабӣ дар марказҳои ҳамрадифи кластери худ мусоидат мекунад. ҳамчунин дар бораи маркази ҳамрадиф зикр дошт ки ин марказ ҳаҷман хурд буда дар қишлоқҳои хурд ҷойгир буда ба таври зермаркази барномаҳои томактабӣ ва барномаҳо барои волидайн ҷомеаи маҳаллӣ дар он бар роҳ монда мешаванд. тибқи ин барнома мо бояд бо кӯдакони аз синни таваллуд то 6 сола кор кунем. то ин дам мо фикр мекардем ки рушди барвақти кӯдаки на 3 сола то 7 сола аст. не ки тибқи барнома, тибқи лоиҳае ки ҳозир таҳия шудааст, мо бояд аз таваллуд то 6 сола бо кӯдакон кор кунем. барои ҳамин дар муддати ин 5 рӯз мо бояд ба мутахассисон фаҳмонда диҳем ки чӣ хел бо кӯдакон ва волидон синни таваллуд то 6 сола кор ва фаъолият намоянд. ҳамоиши илмӣ дар давоми 5 рӯз идома ёфта, дар он мураббияҳои муассисаҳои томактабӣ назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру навоҳии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон фаъолона ширкат варзида, доир ба сифати таълиму тарбия, усулҳои нави методӣ, истифодаи дуруст аз ашёҳои хониш, ҳамзамон машғулиятҳои шавқоварро дар он аз худ менамоянд. мо дар ин семинарҳо аз усулҳои нафтарини олимони барҷастаи ам хориҷӣ ва ам тоҷикистон метавонем усулҳои нафтаринро аз худ карда дар кору фаъолияти ҳаррӯзаи худ бо кӯдакони марказ пеш барем. зеро кӯдакон ояндаи миллат ҳастанд ва онҳо оянда доранд ва мо ҳамаи илмҳое ки барои илмҳои ҳозирае ки барои яъне кӯдакон хеле заруранд, мо кӯшиш мекунем ки барои онҳо фаҳмонем, барои онҳо омӯзонем ва оянда онҳоро ба як роҳи рост ҳидоят намоем. лозим ба қайд аст ки ҳамоиши илмӣ бо ташаббуси раёсати маориф дар ҳамкорӣ бо маркази захиравии хадамоти оғохон роҳандозӣ гардида, марҳила ба марҳила ин барнома барои дигар омӯзгорони муассисаҳои томактабӣ низ пиёда мегардад. имрӯз дар ин семинари 5 рӯза омӯзгорони марказҳои инкишофи кӯдак аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуда, мавзӯъҳои асосии ин семинарро аз худ намуда, дар муассисаҳои томактабии худ инро роҳандозӣ намоянд. роҳандозӣ намудани чунин ҳамоишҳои илмӣ баҳри боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти омӯзгорӣ ва ҷиҳати такмил додани маҳорати касбӣ мусоидати ҳалкунанда буда, дар оянда барои кӯдакони марказҳои томактабӣ дарсҳои шавқоварро пиёда хоҳанд намуд. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи иттилоотии хабар ба анҷом расид. дигар барномаҳои ҷолибу диданиро метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.